ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам дар бораи компанияи Faberlic камакак барои шумо маълумот диҳам. Медонам ки компанияро аллакай ҳамаи шумо медонед ва ҳозир як рақами Золотой директор менеҷер Бонура ман мемонам, рақамҳои телефонша. Шумо метавонед ки ӯ ҳозир дар роликаш пурратар шинос мекунад хича ва боз шумо метавонед занг зада дар бораи ҳамин компания, дар бораи чӣ хел кор кардан, чӣ хел муваффақ шудан пурратар бо аз худи менеҷер Бону пурсон шавед. беҳад кори хубай, беҳад кори осонай гумон мекунам барои занҳои хонашин имконияти беҳтаринай, зеро ки шумо бепул метавонед регистратсия кунед. иҷада ягон риск нест, ягон мисол шумо ягон чи вай намекунед, бохт намекунед, бурд мекунеду бохт намекунед, зеро ки маҳсулотошон ҳамаш бюджетнияй, арзонай ва сифатҳои беҳтарин дора. мисол шумо регистратсия кунед бо нархи арзон, ҳатто барои худтон метавонед харидорӣ кунед, на барои фурӯш. касе ки мисол кор кардан наметавонад, вале умед дорам ки ҳамаи шумо метавонед кор карда, хусусан анамин шахсоне ки анами косметика кати камакак шиносоӣ пайдо мекунанд. як бор шумо маҳсулотоша гирифта худтон истифода баред, баъд мефаҳмед ки дар ҳақиқат ҳам бо дили пур метавонед ба хешу табор, ба мисол ҳамсоя, ба ягон наздикон чӣ кунед, шинос кунед, тавсия диҳед. умед дорам онҳо низ харидорӣ карда аз шумо розӣ мегарданд. боқи давоми ролика тамошо кунед ва метавонед гузашта бо менеҷер Бону ҳамсуҳбат шавед. ассалому алайкум дӯстони азиз, бисёриҳо манро мешиносанд ва барои онҳое ки манро намешиносанд худро муаррифӣ мекунам. номи ман Манижа, ман 27 сола, оиладор, соҳиби 3 фарзанд, золотой директор компания Faberlic. рости гап, ман низ дар аввал мисли дигарон ба ин компания боварӣ надоштам, вале бо вуҷуди он ки дар шаҳри ғарибӣ дар хона менишинем, ягон кор нест ва ман қарор кардам ки дар ин компания кор кунам ва ба аҳли хешутабори худ, ба оилаи худ ва ҳамчунон ба аҳли дугонаҳоям фаҳмондам, нишон додам ки дар компанияи Faberlic пул кор карда мешавад дар хона шишта, новобаста аз он ки шумо дар куҷо қарор доред, хо дар Тоҷикистон, хо дар Россия. дар компанияи ман 4 нафар занҳо директор шудагиянд ва ғайр аз ин 400-500 нафар занҳо кор мекунанд ки дар онҳо дар зинаҳои лидер, витсе-директор, старший консультант, консультант ва ғайра маошҳои хуб ба даст меоранд. ҳамаи он занҳое ки дар хона мешинед, ҳамаи шуморо ба ин компания даъват мекунам. ба рақамҳои ман нависед. аввал ман шуморо ба командаи худ регистратсия мекунам, ба шумо мефаҳмонам чӣ хел кор кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, регистратсия кардан, фаҳмондан, ҳамаш бепул. аввалан аз худованд талаб кунед ва баъдан ба худ бовар кунед. мо тонистем, шумо низ иншоаллоҳ метонед. ба онҳое ки бовар намекунанд, ба канали ман омада